ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед дар канали мо дар шабакаи YouTube Школа LA. Ва инак дарси мо забони русиро аз нол меомӯзем. Ин дарси дуюм аст ва дар ин дарс мо личные местоимения, яъне ҷонишинҳои шахсиро меомӯзем. Ин бениҳоят дарси муҳим аст барои ҳар як омӯзондаи забони русӣ, зеро ки бо ана ҳамин ҷонишинҳои шахсӣ мо ҷумлаҳоро месозем ва ба ҳамон ҳар як чиз ба кӣ ва ба чӣ дахл дорад, тааллуқ дорад, бо ана ҳамин ҷонишинҳои шахсӣ, яъне бо личные местоимения нишон дода мешавад ва гуфта мешавад. ҳатман ин дарсро то охир бинед ва бо диққат тамоша кунед. агар шумо дар канали мо обуна нашуда бошед, ба канали мо обуна шавед. ягон савол дошта бошед дар Instagram собачка Лутфулло Элмуродов 1 ки дар экран маълум аст, нависед, мо ба шумо ҷавоб медиҳем. оғоз кардем. Местоимение, ҷонишин, ҷонишинҳо, личные местоимения, ин ҷонишинҳои шахсӣ аст. мебинем аввалин ҷонишине ки мо ёд мегирем, ин местоимение я, ман, ман, ман. Я читаю свежую газету. Я читаю свежую газету. Ман газетҳои навро хонда истодам ёки мехонам. Я ман. дуюм местоимение. ҷонишини дуюм ту ба забони русӣ мешавад ти. Ты пойдешь со мной в кино. Ты пойдешь со мной в кино. ин ҳам ба писар ва ҳам ба духтар истифода бурда мешавад, зеро ки мо ту гуфта ҳам духтарро ва ҳам писарро мегӯем ва дар забони русӣ низ ҳамин тавр аст. боз дар ин мавзӯъ ба ҳамин гап мегардем, дар охири дарс боз гуфта мегузарам. хуб, он ӯ мард. ӯ мард. Он мой друг. ӯ дӯсти ман. Он мой друг. ана ӯ зан. он ин танҳо ба мардҳо, ба ҷинси мард, ба шахси мард истифода бурда мешавад. ана танҳо ба занҳо. Она очень красивая. ӯ хеле хушрӯ аст. албатта занро дар назар дорем, ягон духтарро. ва дар ҷои ана ҳамин ана мо метавонем ти ҳам монемо гӯем. яъне ти очень красивая гӯем агар мо ҳамин суханро худи ба ҳамон духтар гуфта истодем ки ту хеле хушрӯ ҳастӣ. ва дар ин ҷо ана очень красивая гуфта ба ягон шахс дар бораи ҳамон духтар гап зада истодааст. мисол, ман дар бораи шумо агар духтар бошед, видеоро тамошо карда истода бошед, ман дар бораи шумо гап зада истодам. ана очень красивая, яъне шумо, ту, ӯ, ҳамон духтаре ки дар ёни ман истодааст ва ба ягон шахс гуфта истодам, мешиносад, ҳамон ба гуфта истодам ки ӯ хеле хушрӯ аст. ана очень красивая. ти очень красивая гӯем агар ба худи ҳамон духтар гуфтан лозим аст. мы ин мо ҳаст, якчанд нафар. ва инҷа хонаи мо, инҷа мактаби мо, инҷа ҷое ки мо хоб меравем. хуллас ҳамин таври суханҳо ҳаст дар забони тоҷикӣ. дар забони русӣ бо ана ҳамин ҷонишин истифода бурда мешавад. мы живем здесь. мо дар ҳамин ҷо зиндагӣ мекунем. мы живем здесь. ҷонишини вы, шумо, шумо гуфта
якчанд нафарро ва боз ба як шахсро низ гуфтан мумкин. Як шахсро кай гуфтан мумкин. Як шахсро вақте ки мо бо ҳурмат мегӯем. ту нею шумо гуфта дар ҷойҳое ки агар он шахс аз шумо калон бошад, дар ана ҳамонҷа мо истифода мебарем. Шумо дар ин ҷо будед? Вы здесь были? Ва дар ҳамин ҷа гуфтан мумкин ти здесь был? ту дар ин ҷо будӣ? Гуфта як шахсро ҳам гуфтан мумкин аст. Ва вы гуфта якчанд нафарро ҳам гуфтан мумкин. Мисол, як гурӯҳи истода бошад, агар аз ҳамона пурсиданатон мумкин. Вы шумо здесь дар ин ҷо будед? Были? Вы здесь были? Яъне як гурӯҳи ҳаст, истодаст одамо, аз онҳо пурсида истодед ки шумо дар ин ҷо будед. Шумоҳон гӯем, агар шумоён як гурӯҳро дар назар доред. хуб, ҷонишини дигар. Они, онҳо, онҳо. Они завтра работают. Онҳо, ин ҳам як гурӯҳи одамон, як гурӯҳи бисёр. Они завтра работают. Онҳо паго кор мекунанд. хуб, я ман гуфтем, ти ту, он ӯ мард, ана ӯ зан, мы мо, вы шумо, шумоён ва они онҳо. ман фикр мекунам ки фаҳмо буд. давомашро низ мебинем. ана акнун мебинем. Я шуд ман. номи ман гӯем чӣ хел мегӯем? номи ман гӯем агар мо ҷонишини меня зовут Лутфулло. ҳозир бо мисолҳо оварда нишон медиҳам. бинед. ти мешавад. ти ин ӯ духтар ёки писар буд. мисол, ти ту буд. ҳамхел ҳам ба духтар, ҳам ба писар истифода бурда мешавад. мана дар ин ҷо нависта ту ба ту. ҳам ба зан ва ҳам ба мард истифода бурда мешавад. ти. меня инро фақат худатон гуфтанатон мумкин. яъне я ин танҳо як шахс аст ва меня нест ба як худатон, яки бар як шахси худ истифода бурда мешавад. меня зовут. духтар ҳам гуфтан мумкин. меня зовут Замира, Ойша или ишо другое. мебинем. ана буд. ӯ зан. ӯ буда. ва дар ин ҷо е аз они ӯ. Е аз они ӯ. ӯ зан аз они ӯ. Е. Он его. ӯ мард буд. ҳамхел он ӯ мард буд. ва аз они ӯ гӯем агар его мешавад. аз они ӯ. его. Мы наш. аз они мо. мы ин мо буд ва наш аз они мо мешавад. они их. они ин онҳо буд. аз они онҳо гӯем агар их мешавад. их. вы шумо буд. шумоён ва вас ин аз они шумо мешавад. аз они шумо. фаҳмедем. я ин ман, шахси танҳо. ти ин ту буд. тибя ин ба ту. ҳам ба зан ва ҳам ба мард. ана ӯ зан буд. аз они ӯ е. он ӯ мард буд. аз они ӯ его. мы мо буд. аз они мо наш. они онҳо буд. аз они онҳо их. вы шумо буд. аз они шумо вас. ана акнун бо мисолҳо дида мегузарем. ҳозир ҳамин
مثل ایمنی همین جانشین ها رو. خب меня گفتیم меня зовут لطفулло. меня зовут لطفулло. و خود همین طور دختر هم میگوید меня зовут زمیرا. меня зовут زمیرا. من دختر نیستم لیکن همون دختر همین طور اگر شما دختر باشه زن باشه همین طور میگوید شما نیست. меня зовут زمیرا. меня зовут Ольша или и так далее. و тебя. Ты بود و тебя بود. Ты это тебя подходит. Это тебя подходит. این به تو راست آمد یا که به تو زیبید گفتنی گپ. Как тебя зовут? من как тебя зовут? نامی تو چیست؟ نامی تو چیست؟ ей از آن او یا که به او. ей не скажи ей, пожалуйста, о наш отношении. Не скажи ей, пожалуйста, о наш отношении. التماس با او درباره علاقه ما یگان سخنی نگو. با او درباره ما. Не скажи ей, пожалуйста, о наш отношении. درباره مناسبت ما با او یگان گپ نزن. Его از он его дом здесь. Я точно знаю. дом در همینجا. Я точно знаю. من این رو میدونم. من انیق میدونم که خانه او همون پسر از آن او خانه همون در همینجاست. Его дом здесь. Я точно знаю. Наш از آن ما. Наш институт очень старый. Наш институт очень старый. دانشکده ما خیلی کهنه است. دانشکده ما اینستیتوت این دانشکده می شود. Университет این دانشگاه می شود. Наш институт очень старый. دانشکده ما خیلی کهنه است. یعنی از آن ما. از دانشکده یعنی از آن ما. их آنها. их уволили из школы. آنها را از مکتب پیش کردند. их уволили из школы. و از هم آخران جانشین ما این вас بود. یعنی вы вас. Я вас где-то видел. Я вас где-то видел. من شما را در کجا دیده بودم. یعنی где-то این فعلی یا که جمله ناانیق است و برای همین где-то در کجا. کجایی که من در کجا که نباشتم و شما را دیده بودم. گپ است. این هم همین طور. من فکر میکنم که شما با درسی که با جانشین ها و مثل ایمنی ها بخشیده شده بود شما فهمیدید. اگر یگان سوال باشد نافهمی باشد در کامنتاری نویسید. زیرا که مثل ایمنی ها به نهایت زیاد است و همه آنها رو من در اینجا نگذاشتم و نگفتم. زیرا که همش رو در یک درس گذاریم. به نهایت درسی دراز و به نهایت درسی که مثال نافورم می شود. چون که درس به نهایت قین است. وقتی که قین شد آدم به نمیفورد. برای همین مخصوص آن جانشین هایی که برای شخص استفاده برده می شود برای صحبت عادی در سرشوی گپ در سرشوی آموزش زبان روسی همینو در حاضره به شما کفایه است. و در درس های 10-11 مثال عموما درس های دیگر باز دیگر جانشین ها رو که это что как خلاص اینا بنویسید بسیارن همه آنها رو آموخته میگذاریم. خب درس رو تا آخر دیده باشید. حتما تکمچه پلیس رو در کامنتری گذارید. من دانم که شما درس رو تا آخر دیدید و درس به شما معقول شده باشد. تکمه لایک رو پخش کنید. در کانال ما ابونه نشده باشید به کانال ما ابونه شوید و
سوالهای درسی باشد در اینستاگرام ما سبچکا لطفالله علمرодов مراجعت کنید. دوستان عزیز، خیر تا درس‌های دیگر در پناه خدا باشید. خیر باز خیر.